салом дӯстон, дар ин видео бо приложени Happy Digan Pool кор мекунем. Силка барои скачат кардани приложение дар поёни видео мешавад. Нами знаки сирха зер мекунем ва пулкоркунӣ мо сар мешавад. ва нами тангоҳоро мегирем. И тангоҳоро мо метонем ба тилло ё ки ба пул алиш кунем. Тилло мода дар кора барои заправка кардан. ва ина бензини мо тамом шудак. Барое ки мо бензинмона мо ба ҳамаи аппаратмона заправка кунем, бояд ки мо инҷа 55 тангаи тиллоӣ дошта бошем. Барои ин нами ящика зер мекунем ва инҷа обменять мекунем. ва мо ина 66 танга шудак, бо заправка мекунем. ва дар инҷа мо дар реклама нишон меса, рекламаро маҳкам мекунем ва далчи бо пул кор кардан мегирем. ва инҷа сандуқ биромад, дар ҳамин сандуқ зер мекунем. If you want to know what your future baby will look like, first, open this thing. Upload your pictures. Then, enjoy. If you want to know what you will look like when you grow old, first, open this app. Choose Time Machine. Then, take a picture of yourself. You can see what you look like in different age groups. Enjoy. Want to travel the world from your sofa? ExpressVPN is your path. ва ин забрата зер мекунем. ва бо далчи ҳам хел пулмона гирифта, ҳамин тангоҳоро, ҳамин сангҳоро гирифтан мегирем. инҷа мо ящик дар медуроем, мо метонем ҳамиёро ба доллар, ба пул алиш кунем. ҳозир мо надорем ҳам пула, вақте кор карда шумо метонед алиш кунед. ва агар ҳаминҷа шумо ин амадади 100 ҳаста, агар шумо 500 чи инҷа вивода зер мекунед, баъд метавонед дар ҳамин кашлокҳои Kiwi, PayPal, Payeer дар ҳамин кашлокҳо пултона бигиред. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.